тамошобинони гиромӣ, имрӯз оид ба як аз дигар нигораҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон суҳбат хоҳем кард, ки он албатта муҷассама мебошад. муҷассамае ки дар робита ба он имрӯз маълумоти бештар манзури шумо гардонда мешавад. ин муҷассамае мебошад, ки марбут ба шахсияти бароманди ниёгони мардуми тоҷик Ҷалолиддини Балхӣ мебошад. муҷассамаи мазкур аз ҷониби пайкарасоз ва ҳунарманд Маҷидов Рустам офарида шудааст. ин осор яке аз он осоре мебошад, ки албатта фонди тиллои осорхонаи миллии Тоҷикистонро ғанӣ гардонда, вобаста ба як аз шахсиятҳои хеле бароманди ниёгони мардуми тоҷик маълумоти бештар медиҳад. асарро мусаввир ва албатта ҳунарманд дар як сатҳи хеле воло офаридааст. зеро дар инҷо мо муҷассамаро ба таври барҷаста, яъне ки ба таври пурра мушоҳида мекунем, ки аз қисмати поён то боло тасвир гардидааст. аммо ду дастони ин шахсият, аниқтараш дасти рост ҷониби осмон ва дасти чап ҷониби замин нигаронида шудааст. ва ҳамчунин дар бадани ин шахсият либоси болопӯш ё худ ридо ба таври пурра аз қисмати боло то поён нишон дода шудааст. ҳамчунин яке аз хусусиятҳои муҳими офаридани ин асар дар он аст, ки дар ин ҷо рассом тавонистааст то ҳар як қисмати печи ин либосро ба таври хеле шоиста инъикос намуда бошад. ҳатто ин либос то он дараҷае дар қисмати поён мушоҳида мегардад, ки болои пойафзол пӯшонида шуда, қисматҳои пеши пойафзол намудор ҳастанду халос. ва ҳамчунин дар қисмати миёнбанд бошад, мо як матоеро мушоҳида мекунем, ки бо он мато либос баста шудааст ва дар қисмати рости он бошад як гиреҳе мушоҳида мегардад. дар қисмати боло бошад, ҳамчунин ин шахсият бо сарпӯш ё аниқтараш сала тасвир гардидааст. дар умум ин чеҳраи ниёгони мардуми тоҷик аз ҷониби Маҷидов Рустам дар як сатҳи хеле воло офарида шудааст ва аз рӯи ҳамин муҷассама албатта баъдан муҷассамаи ин шахсияти таърихӣ дар ҳудуди ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ офарида шудааст. ин осор соли 2022 ба осорхонаи миллии Тоҷикистон ворид шуда, имрӯз дар як аз намоишҳои ҷадид ва муваққатии осорхонаи миллии Тоҷикистон ба маърази тамошо бароварда шудааст.